ина духтаро магазини посудара мепурсед. Нигоҳ кунед. Якум дарвозаи пажарка ворид ки гаштем якум дарвоза ина ряди ростакӣ то охирша меравем. Аксияи беҳтарин дорам. Посудҳои новинка омадагай ҳозир нишонтон метиҳам. ҳатман тамошо кунед. Дидена духтаро то охира омадем инам якум қатора. Духтаро нигоҳ кунед. Дасти чап мегардем. Диден намирияда то охира омадем. Дасти чап мегардем. чорум қатор меравем. ҳозир мерем аз наздик бома шумода нишон метиҳам. Посудҳои новинка овардаган, посудҳои хушро овардаган, аксия рафтаста якмоҳа аксия доранд. тамоми намуди посудҳо арзоншудагианд. барои мисол туи маърако ҳастай, барои арӯсо комплектҳои хушро ҳастай. ина нигоҳ кунед духтаро. ин плаката диден? Тач текстил. анами плакат чорум қаторай. Диден? контейнера ҳозир ман аз наздик нишон метам. анами ду контейнер 976 978 контейнер. ҳама намуди посудҳо ҳастай. ман иҷа набор доштум. ина бори нав ки омад боз ҳам аз берун нишон додум то на борора бинед, суроғара бинед. ин посудҳоро бинед, тамошо бино ҳам хонавинкои фасон омада. ина марҳамат тамоми чизаш ҳастай. ҳозир арӯсакам хеле гирифтаистиан ку баъд барои иду, барои тӯю маъракаҳотон занҳои азиз метавонед барои хонаҳотон гирен. ҳам хеле хушрӯ. нархошам нархҳои хубай. нигоҳ кунед. ҳама чиз дора. аз коса сар карда ба тарелкаву дигараш. як боракак биненда ина аз 7 сомон сар мешава. бори гуанҷӯай, бори оригинали хитой. марҳамат ҳамаш чиниян, сафол нестан. нигоҳ кунед. ин 7 сомон. ана ин калонтараш 8 сомон. иҷада боина ин намудо ҳастая барои салатница, барои мисол вай писта гирак 19 сомон. ана ино 13 сомон. иш 13 я? И 13 мана ин моделиш 12 сомон. лалиёи ошии фасон дора чанд плай? 18 сомон. А инай бошад 35 сомон. нигоҳ кунед вай аз сарсигирак 20 сомон. тамошо бино размери майдаш 15 сомон. инчунин иҷада мевагираку қандгиракошам буда. ино чанд план? 180 сомон 4 тага. ина ино 4 тага 180 сомон. ана ду этажаш чи? 180. ваям 180 сомон. тамошо бино беҳтарин модели посуда омадагай. иҷада нигоҳ кунед чойнику пиёлаву пиёла 6 сомон. марамат беҳадам комплекти зур мешавад духтаро. ҳами тақрибан чанд сом мешуда боша комплекташ? Комплект 6 тага мисол. гирифтан 6 тага 980 сом шуда мехош. чхеназ дидена 6 тагаш яъне ки 6 пиёла, 6 коса, 6 тарелка ҳам хел. 12 пиёла мешад, 12 коса мешад. 6 тавақ мешад, 6 таги мешад. чхеназ 900 чанд сом шуда дидена нарх дастрас ай тамошо бино. суроға бозори корвон тарафи пажарка якум дарвоза ки ворид гаштен духтаро ряди ростакира то охира биёен. то охира ки омаден баъд широки ряд мешавад. дасти чап мегарден чорум қатор контейнери рақами 976 978 инару барои пастел. уҷа плакат астай тач текстил ба осонӣ меёбеншона. косаошона бинен. коса 10 сомон. косаошам хушрӯ. чойникош чи? 38 сомон оптовиш. ина оптовиш 38 сомон. шумо комплект гирен алакай оптовияй. ина духтаро нигоҳ кунен ва ёра бинен чихе хушрӯ 40 сомон. ана инаш бошад 35 сомон. хулас модели фасон бо нархи арзон. баъд инчунин нигоҳ кунен инаям новинкая. азиям ҳар хела ва якош ҳастай косаву пиёлаву. ин набораш чанд сом мешуда боша? ин набораш авайра арзон мешад. и бо ауда арзоная? чихеназ ина марҳамат каседа дар кораи занҳои азиз арӯсакҳои хушрӯ метавонен анами нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен. ана иям классика. ай мода намерава. нигоҳ кунен чихе фасона. ик чанд боша комплект? комплект иям ҳам ки 900 чанд агар 6 тага бошад. диден 6 тага 1000 чанд бо зиёдтар шад 2000 чанд. хушрӯ ҳама чизаш ҳастай духтаро нигоҳ кунен. нархи беҳтарин. ина мевагиракош ҳастай, манаи лалиёш ҳастай, иё ҳастан. хулас ҳама чӣ дора. тортгираку қандгираку мевагирак. иям ҳамхе комплекташ нархаш гарон намешава. лекин посуда маде ва набори фасоняки ҳеҷ ке надора.
ина духтарако акцияра интизор буден. Марҳамат, акцияи пасудои фасони хушрӯ. Нигоҳ кунен, ҳамаи ҳамин як моҳа акция сар додагиян. Бинен духтаро, ина мино ҳамаш 8 сомон шудагия. Иёра бинен, и калон най. Мана 8 сомон калон майда кадомеша мегирен 8 сомон. Беҳад нархи хуб. Ина инора бинен. Хоч хе фасонакан. 8 сомон косооша, мана и моделоям 8 сомон кадомеша мегирен. Ана ним косоо бошад 7 сомония. Ё 7 сомон. Ана и косои фасон диден духтарако чӣ хушрӯчаян. Иноям 8 сомон. Марҳамат, моделакои хушрӯ бо нархи дастрас. Пиёлои фасон хулос ҳама чӣ доранд. Марҳамат. Инаи тараф ҳамаш 10 сомон, ҳамаш 8 сомон буд. Нархи ино арзон, худаш арзон буд. Чӣ хеле медонен? Акция буд, бо аксара акция кардагияна. Бо арзонтар кардан. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза, ҳамин якм дарвозаи пажарка ки дир омаден духтаро, рияди ростаки то охира биёен, то охира ки омаден дасти чап мегарден, чорум қатор 978 976 контейнер. Ина тамошобино нигоҳ кунен. Уҷада вая плакат аста ба осонӣ меёбен. Хулоса ҳамаи чӣ доранд. Ана баъд нигоҳ кунен, пасудои арзон мековен. Духтаро нигоҳ кунен. Тарелкачаҳои арзони 4.5 сомон. Ина инош чанд сомай? 3 сомон. Хулос бисёр ай пасуда арзон, ина дастрас дар кортон боша биёен. Ана и тарелкача 3 сомон ай духтаро акция рафтиста нигоҳ кунен. И 3 сомон ай. Мана инаш 3.5 сомон ай. Ана калон боша 4 сомон ай. Пасудора нигоҳ кунен. Ина инош 4.5 сомон ай. Духтаро нигоҳ кунен, боз ҳам акция рафтаистай тамоми намуди пасудои арзон. Барои тӯи маърака бисёр мепурсанд. Косара диден 5 сомон. Пиёлош чӣ? 2.5 сомон. Пиёла 2.5 сомон. Марҳамат. Ана инора нигоҳ кунен, чӣ хушрӯчаянд. 5 сомон. Калонуш 7 сомон. И размерош бошад 9 сомон. Марҳамат. Тамоми намуди пасудои арзон дар ин нуқтаи савдо ҳаста. Ё чанди бошанд? Ё 7-тан 8-тан. 7 сомон, 8 сомон. Ина моделакора диден, косара диден 6 сомон. Хулоса тамошобино, ҳозир ма шумода бо дигар моделошона нишон метиҳам. Ина пасудои тӯи маърака харак, ина марҳамат, арзон, тамоми чизаш ҳаста. Лалёи шиш чанд боша? Лалёи шиш 9 сомон. Лалёи шиш 9 сомон тамошобино. Нархо арзон ай, дар ҳақиқат ҳам нархошон дастрас ай. Ино чанданд? И 6.5 сомон. 6.5 сомон хушрӯгиша ден саладница. И 8 сомон. И 8 сомон калонуш. Тамошобино суроғаро озӣ мефаҳмонам. Бо диққат гӯш кунен. Суроғара ки наёфтен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Нависен, даставкатон мекунанд ё ки мефаҳмонандтона биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Ҳамин якм дарвозаи пажарка ки дир омаден духтаро, то охира рияди ростакира биёен. Охирон рияди широки кишид, дасти чап мегарден, чорум қатор мешава. 976 978 контейнер. Нигоҳ кунен, эни моделакоям навая, ваяй комплектай. Аз инам шумо ҳама чиша меёбен. Марҳамат, аз инам метонен харидорӣ кунен. Дидена? Таваққи ошиш 14 сомон. Ана и боша размери калонай. 30 сомон. 30 сомони калонай духтаро. 4 нафара. Ана баъд ана и хеле ҳаст. 15 сомон. 15 сомон. И 6 сомон, и 5 сомон. А пиёлаву коса чанд сомон? Пиёлаш 5 сомон, косаш 9 сомон. Ина дидена? Чӣ хушрӯ комплект. Духтаракҳои ва ёи узорои миллӣ катияя беҳад хушрӯ. Дар ҳақиқат ҳам фасон чини тозаи бори хитоя. Ана иҷада бо дигар моделоям ҳаст. Мана 9 сомон. Ана каптакоям навая. Мана ёям бори навинка духтаро. Марҳамат, аз иноям 14 сом мешава. ҳама чиз қариб ҳаста. 14 сом мешава. Дидена? Лалёи оши 14 мешава. Айно чӣ кракай калонай духтаро 15 сомони. Мана ин намудора биненда чӣ фасонакан. Хулоса барои арӯсо мегирен, барои хитон, барои хона мегирен духтаро, барои тӯи маърака мегирен. Инам пасудаи арзон боша, анами нуқтаи савдо биёен. Омада наметонен. Рақамашон ҳаст, дар равакак занг занен, даставкатон мекунан. Наборои писта гирак тамошобино, ина бо барои десертам бисёр мегиранд. Марҳамат, тамоми намудуш ҳастай. Аз 6 сомон комплектш сар мешада. 6 сомонаш медонен инемияя. 6 та дора 6 сомон. Диден духтаро чӣ фасонакай. Ана ин сафедошам 6 сомоная. Ина барои десерт мевоҳо кати мекунен хушрӯай. Бакалошам ҳастай. Ина дар кортон боша 6 та 6 сомон. Ана баъд ана и ваё чандай? 140 сомон, уш 170 сомон. 140 сомон, ана модель 170 сомон. 6 таи дора, на? Оно мороженый гирак чанд сомон?
уж я 150 сомон. То 150 сомон. Дона мороженое, мисол, десерт, чизе ки хтона махқулай бонвони азиз, шумо ида метунен ки гирену дастархонатуна оротен. Мана тамошо бинен. Ине графино чансман? Компот гирако? Yo 220 сомон. А и комплекта я? 220 сомон ина ба калошкати динаму дора марҳамат дар кортон боша 220 сомон. Биёен аз наздик бинен. Ине самоваро чанда? Компот гирака я? Сомон 6 та бакал дура. 220 сомон будай духтаро ина нигоҳ кунен. Ине самовар диден 220 сомон ай кати 6 бакал дора. Компот гираки фасон барои орои рӯи дастархон марҳамат дар кортон боша муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки дир омаден ряди ростаки то охира мебиёен баъдан широки ряд кишид дасти чап мегарден чорум қатор контейнери рақами 978 976 иҷада нигоҳ кунен ина барои кухни анамхе ва ё ҳастай наборо ино нархошон чандан? 180 дем бир сачо 180 сомон и 280 и 220. 220 сомон 280 сомон подставка дора нигоҳ кунен 7 дора наборда 7 дора беҳад хушрӯвай оро метия вайтуна кухнитуна хулас барои ами организация зурай ана баъд нигоҳ кунен ине ваёшунам ҳастай термусошунам иё чандан? Yo 70 сом 100 сом. 70 сомон 100 сомон ҳама намудуш ҳастай 50 сомонаш ҳастай баъд тифалои хушрӯ доранд духтаро дидена тифал 40 сомон тамошо бино биёен тифалои арзон мекофтен духтаро марҳамат нигоҳ кунен 40 сомон ҳам сиёҳуш аст ҳам ина бирӯзовуш ҳастай нархиш 40 сомон сифачам нағзакакая качестваш нағзай ҳамаги 40 сомон иҷада бо доран анаи модело иёш чанд пулан? 150 сомон 80 сомон чанд намуд астай техника дар кортон боша нигоҳ куненда иҷада духовкаям ҳастая ира бинен микроволновка духовка фритюрница ана бо чӣ дорен соковыжималка хулас ҳамаш бо нархи дастрас баъдана хеле органайзеро барои кухни ира бинен барои нигоҳ доштани донагӣ ино 200 чандан да 270 180 якмангиша и 220 уж 240 диден 240 220 180 зури бадан духтаро марҳамат дар кортон боша биёен рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд агар омада натонистен омаден бозори Корвон биёен тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки ворид гаштен то охира ряди ростакӣ биёен дасти чап мегарден чорум қатор ми саршави чорум қатор даян 976 978 контейнер иҷа сковородкаям ҳастай ина нигоҳ куненда дегои фасонам аста наборои хушрӯ ҳамаи чӣ пайдо карда метавонен ина духтаро ка аз се багема гирифтанӣ буд нигоҳ кунен инами 400 сомон ай 9 та дорада 400 сомон калону майдат чанд намудш астай ана ин моделиш боша 420 сомон як набораш вай доранд 9 та доранд ана баъд ана ин модело чанд 850 ана ин 12 та дора шапарак дора ки хушрӯ 850 сомон ҳамаи цветош ҳастай кадом расветка дар кор нависен ана ин модел иам 12 та дора 12 персонал ҳама светш иам ҳаст сафед ина дидена 650 сомон ҳамаи цветош ҳастай 12 та дора ана баъд иш чи ишам ам нархая 650 сомон ё 480 киломуш чанд буд 480 12 персонал ё 12 та доран 480 сомон марҳамат расветкоша бинен сиёшам астай сиёшам хушрӯ будая ина марҳамат тамоми расветкош ҳастай 12 та дора 480 сомон аксияи калон як моҳа аксия ҳамин як моҳ тамоми чизошон арзон шудагай успед кунен биёен харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ки дир омаден то охира биёен ряди ростаки баъдан дасти чап мегарден чорум қатор биёен чорум қатор саршавӣ шудай 976 978 контейнер нами саршавии чорум дарвозае хулоса ҳамаи чӣ доранд иҷа бакалошонам ҳаста бакало пачкаш 40 сомон ай любой намудуш любой намуд бакал пачкада 6 та дора 40 сомон мана тамоми моделош ҳаста ина чойникоям ҳаста тамоми намудаш инеш 20 сомон ай домаш дидена
нигоҳ кунед ҳозир ҳама анам хел рулетница гирифтаистай марамад чанд моделакҳои навш бо омадагиай метавонед дархост кунед доставкатон мекунанд ё ки биён харидорӣ кунед. Нигоҳ кунед духтарако ана ино калоншай ҳамику размери хеле бориктаршам дора лекин ин калонтаракай 35 сомон а 35 сомон. Ана и поёнбудагиш чанд сомон? 50 сомон. Вай 50 сомон. 40 сомон. Ана бу калоншай 40 сомон ай духтаро марҳамат бисёр ҳамудобни хушрувай. Ана 55 сомон а? 55 сомон бол дора. Ана болошта бол дора 55 сомон. А ино чи? Ё 100 сомон. Ана ин моделакош боша 100 сомони. Ино ранги ана вай ё будиан диден ба гемо шумо комплект мекунен. Хулоса тамошо бино рулетница дар кор боша ё ки ягон посудаи арзон як моҳа акция рафтаиста инами тамоми посудаҳошона бо нархи дастрас пешниҳод кардагиян биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка 1-12 ами 1-12 пажарка ки дуромаден ряди ростаки то охира биёен ба дасти чап мегарден чорум қатор мешава 978 976 контейнер. Ина рӯ ба рӯи намхи пастелни билёҳо ин плакат ҳастай дар уҷа ба осонӣ пайдошон мекунед. Духтаро салфетница ана хе набори қошуқ вилка чизе ки дар корайтона наборои корчои хушрӯ ина марҳамат биёен як моҳа акция рафтаистай ҳар он чизе ки мегирен ай нархҳое ки будан боз ҳам арзонтар шидан. Марҳамат ина ино чанд сомон? Ё 140 карем шо. 140 сомон. Ҳамин ряд ҳамаш 140 сомони диден қошқошкати подставкадор хушрӯвак 140 сомон. Айн ба яку чи? Ё 240 сомон ай зура ҳамаси. 240 сомон ай нигоҳ кунед духтаро ҳамаи чи дора. Дохилишта 240 сомон. Дар кортон боша. 140. И духтаро худтон қошуқи вилкаша мемонед нами вайш подставкаш ваяй 140 сомон хоҳен ай гирен. Баъд нигоҳ кунед салфетницо ҳастай барои банка маҳкам кунӣ кришко ино чанд план? 20 сомон пачкаш. 20 сомон пачкаш кришка дар кортон боша духтаро марҳамат доранд закрывалкои хушрӯ доштиян ино чанд пул? 60 сомон. 60 сомон закрывалка доранд мана марҳамат нависеншона баъд иҷа набори корчоора биненда духтаро чихе хушрӯчаян ино чанд пули бошанд? Ана ин чанд пулай? 100 сомон. 100 сомон нигоҳ кунен венчику ҳама чи дора кафгиру ана баъд ино корчо чи? Иш ҳам 100 сомон. 100 сомон ана и сиёҳ чи? 110 сомон. 110 сомон 100 сомон 110 сомон ана и 140 сомон хулоса ана и оҳани чи? Вай 300 сомон меша. 300 сомон 300 сомон нержавика ҳичи намешава нигоҳ кунен ҳамаи чи дора. Тамошо бидон бозори Корвон биёен бозори Корвон тарафи пажарка 1-12 1-12 пажарка ки ворид гаштен ряди ростаки то охира биёен баъдан широки ряд кишид дасти чап мегарден чорум қатор 976 978 контейнер ичи буд ин сабзи резакнак ина сабзи резакнак анами дига гуфти гапо асоб намекашем чанд соат сабзи реза намекунем минут да сабзи оши мисол вая туи маракора минут да реза мекунем подставкош качая и размеруша мана марҳамат нархаш 450 сомон барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Арусако нигоҳ кунед ма шумо да як набори хушрӯ ёфтагием нигоҳ куненда ҳамаи чи дора 43 персонаяй бо худаш упаковка кардаги коробкаи заводской дора оз нишонтон метим биненда косаам дора қошуқам дора ина тарелкаи ошиву тарелкачаву хулас ҳамаи чиш ҳастай 43 та чизай нархаш 700 сомон ина барои арусако инами як набораки хушрӯ мехарен ё ки тӯҳфа бурданӣ бошен тӯҳфаи беҳтарина ина коробкаша диден духтарако супницаям дора диден тамошо бино авқот гарма как меистада чиниян ҳамаш мана марҳамат касреда дар кора инами набори калони хушрӯ диден коробкаша ҳамагӣ 700 сомон наборои фасон инҷада бисёрай посудаҳои арзон бисёрай дар кортон боша ҳозир як моҳа акция рафтаистай тамоми борошона бо нархи дастрас метавонен омада харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи пажарка тарафи пажарка 1-12 пажарка даян ворид мегарден ряди ростаки то охира мебиёен духтаро то охира ки омаден дасти чап бад мегарден чорум қаторш мебиёен чорум қатор саршавишта 976 978 контейнер иҷада нигоҳ кунен наборои графину
компотгиракҳои фасони хушрӯ нигоҳ кунед ба ёшкати бакалошкати иноям нархошон дастрас ай. Ино чанд пулан ака? Ина якм зардиш чанд сомон? 55 сомон 100 сомон. Ина 55 сомон, иш 100 сомон а? Ина 90 сомон, ина нархора дидена. Ина 90 сомони. Ами 90 сомон? И бакалоша? Хушрӯа духтаро нигоҳ кунед, бакалошкати 6 бакал дора. Чам нигоҳ кунед, хеле евростилай. Хулоса дар кортон боша, ина барои туҳфа мебарен, барои фарзандотон мегирен, барои худтон мегирен, ина беҳтарин вариант. Ана баъд иҷада бо ина хел ваяко ҳастай, вафленица, пицца пазак, орешница барои бо ина пончик пухтан, хеле аппаратҳоям доранд. Нархош арзона я? Ай 50-60 сомон сар мешад. Марҳамат нависен.